дар толори суди вилояти суғд нишасти матбуотии сардори раёсати хадамоти иҷро Амонзода Алихон бо хабарнигорон баргузор шуд. Хабарнигорон ба сардори раёсат оид ба нафароне ки аз супоридани алимент саркашӣ намуданд суол карданд. Амонзода Алихон дар посух гуфт соли сипари гашта нисбати якчанд нафар алиментсупорандагон ки аз пардохти алимент саркашӣ намуданд ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ва нисбати дигар шахсон ҷалб кардан ба корҳои ислоҳӣ ташкил шуд. нисбати чанд нафар алиментсупорандаҳо санадҳои суддӣ барои саркашӣ намудан аз пардохти маблағи қарзи алимент қабул карда шудааст. чунин посух медиҳам ки дар давраи соли 2021 нисбати 234 нафар алиментсупорандагоне ки аз пардохти маблағи алимент саркашӣ карда буданд аз ҷониби иҷрочиёни мақомоти иҷро ва мақомоти прокуратура пешниҳод ирсол гардида аз он 148 ададаш қонеъ шуда буд ва нисбати 39 нафар алиментсупорандагон ҷазо дар намуди маҳрумӣ сохтанд аз озодӣ ва нисбати 101 адад корҳои ислоҳӣ ва ҳатмӣ татбиқ карда шуда. инчунин нисбати 8 нафар ҷазо дар намуди ҷарима таъин карда шуда буд. ҳамчунин хабарнигорон ба сардори раёсат бобати ҷалби бонувон ба кор дар сохторҳои хадамоти иҷро сухан карданд. Амонзода Алихон гуфт ҳарчанд кор дар хадамоти мазкур заҳматталаб аст, аммо бонувон дар ин соҳа низ кору фаъолият менамоянд. зимни суҳбат сардори раёсат аз натиҷаҳои ин соҳа дар соли 2022 ёдовар шуда қайд кард ки хадамоти мазкур якҷо бо кормандони ин ниҳод аз вазифаҳои дар пеш гузошташуда бо сари баланд мегузаранд.